ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. Дӯстони азиз, боз дар имрӯза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав рӯӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. Агар шумо дар чунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯшӣ, барои реклама кардан бошад, марҳамат кунед дар рақамҳои WhatsApp экранмада роё кунед. Мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мегузорем. дар имрӯза навора аз ҷо хона қабул кардем, ба шумо номбар мекунем, баъд мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ ҳаст аз территорияи Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, территорияи ноҳияи Шоҳмансур, тарафҳои Ҳазрати Мавлоно, тарафҳои шаҳри Бохтар аст, тарафҳои Кӯлоб, тарафҳои Сарбам, тарафҳои Турсунзода, Ҳисор, Рудакӣ ва дигар тарафҳо ҳастанд, ки бо нархҳои арзон мо қабул кардем ва пешкашто мекунем. Ва ҳастаи асали табиӣ ҳам ҳастад, ки асали тоза, ки ва яшав дастафкаша обшин ва замини холӣ аст, боз аст квартира як хонага ду хонага аз территорияи шаҳри Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, шаҳри Бухтар ва дигар тараф обшин аз бисёр ҷо хона аст, ки ҳамаша мо номбар карда наметавонем, дар навор ҳамаша тамошо мекунем. ва дӯстони азиз, курси имрӯза бошад 113 сомону 50 дирҳам камтар курс фурмат. Марҳамат мегзарем ба қисми эълонои имрӯза. Дӯстони азиз, пешаи наворро сар кардан ба шумо асали табииро тавсия метиҳем, ки аз тавилдара аст, ки асали тоза, яъне ки асали ҳамин природни тоза, бе ягон чи хуш накарда. 1 килош мегад, дӯстони азиз, 90 сомон аст. бо мегад муомила мекунем. Агар ки айноми канали мо гап занен, кадоме ки бо бисёртар мегирад, арзон мешавад, кадоме ки мисол ки вариантҳои алиши мешавад, ба мошина мешавад, ки бисёртар доранд. ягон кас мисол бисёртар агар гирад барои фурӯшӣ, яъне ба мошинам алиш мекунам. Дастафка дӯстони ба тамоми шаҳр ноҳиё, дӯстони азиз, бепул аст. Оптнам мегад бисёр гирам метиҳем, дӯстони азиз, асали ноҳияи Сангор, яъне ки тавилдар асали тоза табиӣ, дӯстони азиз, хонагие. хоб, якумаш рақамҳои шува мегафон дастӣ, дӯстони ахираш 82 кор мекунад, яъне ин рақамҳои дастия. ва дуюмаш рақамҳои Россия, ахираш 12, инаш да WhatsApp доранд. Асали тозаи мақсад ки тиббӣ, кӯҳия, дӯстони азиз, кӯҳӣ, ноҳияи тавилдара, асали тоза бе ягон химикат, яъне ки соҳибшон мегӯяд, ки мо чанд сола дар ҳамин мақсад ки ҳамин кор даем. Асали мақсад ки оилавӣ ҳамин чизи хучонае, табиӣ хучон мақсад ки парвариш мекунанд, асали кӯҳӣ. дӯстони азиз, ягон ҷо агар нафаҳмида бошед, дар рақамҳои WhatsApp-шон нависед, мақсад ки ба шумо фаҳмода метиҳанд. 1 килош 90 сомон аст, муомила мешавад, кадоме ки алишӣ мекунад ба мошин, кадоме ки мисол бисёр мегирад, мақсад ки оптун метиҳанд ва дастафка ба Душанбе, любой ҷо роё мекунанд. марҳамат ба шумо асали мақсад ки табиӣ, кӯҳӣ, фоиданока ба шумо тавсия метиҳем. марҳамат, заказ кунед. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ аст, дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши мошинбозор, дӯстони азиз, кӯчаи Лолазор. 1,5 сотиқ замин маҳсулат дорад, ки ду хона кардагӣ аст, ки гирди хона пол ниҳод маҳкамае, ҳоҷатхона баня, кӯхи, дӯстони азиз, дора об, свет ҳастае. ремонтош падъабой, дӯстони азиз, тайёр аст, об, светош ҳаст, дӯстони азиз, ва инчунин ҳуҷҷатҳои хона 100%, кухни, баня, ҳоҷатхона надорад, дӯстони азиз, гирдаш маҳкам, давроза часпондагӣ, лаби роҳ дае. ҳама гирди хона ва нашта одамо зиндагӣ доранд. хоб, лаби роҳи калонам наздик аст, дӯстони азиз, ҳама шароитҳои муҳайё. хона мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 190 000 сомонӣ, ки боз муомила дорад. хонаи мақсад ки замонавӣ, проектҳои нав, берунаш поли тайёр, фақат дурнуш падъабой тайёра, метавонем ки ба дили худтон ягон мақсад ки аббойша зада зиндагӣ мекунем. 190 000 сомонӣ аст, боз муомила, дӯстони азиз, дорад. якумаш рақамҳои Вавилон дастӣ, ахираш 60 кор мекунад. дуюмаш рақамҳои Мегафон, ахираш 60, инашам кор мекунад, инаш да WhatsApp дорад. ҳуҷҷати хона мегӯяд 100%, 190, боз харидори конкретна бошад, боз муомила дорад. шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон, пеши мошинбозор, кӯчаи Лолазор. марҳамат на шахсоне ки хонаи арзон мекуфтед, хонаи арзон бо ҳамира муомила мекунед. занг занен, ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳад ва арзона мекунад ва кредита 50% мегӯяд дода мешавад. ишаб метавонед ки қатъи соҳибхона занг зада маслиҳат кунед. марҳамат. мегзарем ба дуюм квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ аст, дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, Ҳазрати Мавлоно, мактаб, магазин, роҳи калон, ҳама пешаштаи над, ин дом астае, мақсад ки замонавие, мақсад ки метавонед фақат зиндагӣ мекунед. духонага квартира, дӯстони азиз, дар шашум мошина қарор дорад, 52 квадратни метре. духонага дар шашум мошина 52 квадратни метре, бо об, свет таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термис, стиральная машина, холодильник, шифонер ва як калидор, дӯстони азиз. ремонтош беҳтаринае.
як коридори дароз дӯстони азиз ва термос қатиш меистад. Хоб машинка дӯстона машинка қатиш астаи ва холодильник ва дӯстона шифонерам дорад. Лаби роҳ дар мақсад аптека, банк, мағоза ҳама чи дӯстона дар пеша ҷои беҳтаринай. Лаби роҳ мақсад ки маршрут ҳамаш мегзарад. Ҷои беҳтарин обшин. Кадомика грамҷарат донад. Нархи квартира мегӯяд 360,000 сомонӣ аст. Боз мегӯяд муомилаи хуб мекунӣ мегӯяд. Лаби роҳи калонтон дар пешашай. 360 боз муомила дорад. Якумаш рақамҳои дастӣ ахираш 3113 кор мекунад. Дуюмаш рақамҳои мегафон ахираш 9994. Инашда WhatsApp доранд. Обшим ҳар даш рақамҳошро кор мекунад. Инашда WhatsApp доранд. Боз маълумотша мегӯем. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳ Мансур, ҳазрати Мавлоно Дӯстон азиз, пеши мактаб, магазин, роҳи калон ҳамаш дар пешаш. Ин аз суратҳои дурунии хона, берун ҳамаш астаи. Бо диққат тамошо кунед, баъд занг занед, қатишон муомила кунед, срочнай. Нашод шумо мегӯяд омада бинед мақбул кишид, арзон мекунанд, марамад. Мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ астаи дӯстон, срочнай қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар Сададини Айнӣ, деҳаи Кулписта, наздикии Ваданасос дӯстони азиз. Ҳамин хел маълумот. Яъне ки Душанбе дохил мешавад, Сададини Айнӣ, деҳаи Кулписта, наздикии Ваданасос. 4 сотиқ замин масоҳат дорад ки 5 хона кардагӣ астае ки гирдаш пол ниҳод маҳкам, давроза чашмон. Як калидор, подвал дӯстони азиз, ошхона, баня, кухни, оҷатхона. Хоб ва нархаш сурат срочнай бо нархи 270,000 мегӯянд, бо ягон сум муомила мекунанд. Вариантҳои алиширам аст, ягон чизи бизнес мекардагӣ бошо мегӯяд, ягон мақсад ягон магазин, ягон мошинам боша алиш мекунад, ё ягон квартира мегӯяд, ҳамин хел вариантҳо боша пешкаш кунад. Агар ки кадоме ки сумаки мисол ки надошта бошад. Магазин, мошин ё квартира алишӣ. Ва сумаки нархи хона 270 та боз муомила қатъи подвал машғар. Хоб болош нопӯшода дӯстони азиз, болош мепӯшонем, мақсад ки камтар ранг борем, хеле корош мондагиае. 5 дар хона, бо ҷои хонакӣ дорад дӯстони азиз, гирдаш маҳкам. Хоб промои рақамҳои дастишон рақамҳои 3232 кор мекунад ва дар рақамҳошон WhatsApp доранд. Оидаи хона шумо ягон маълумотша нафаҳмида бошад, ягон саволу иловагӣ бошад, шумо занг занем, ба шумо арзон мекунам ва фаҳмода метиҳам. Мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ навбатӣ астаи дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон, Гулбута дӯстони азиз. Шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, поёни Корвон дар Гулбута. 2 сотиқ замин масоҳат дорад ки 3 хона кардагӣ астае ки об, свет ҳастае. Гирди хона маҳкам. Ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос дӯстони азиз дорад. Маршрути 30 мега пеш хона мегзарад. Техпаспорт дорад, об, свет ҳаст, якчанд намуд дарахтон. Ва дӯстони азиз нархи хонаро мегӯяд 450,000 сомон гуфташанд, бо арзон мекунанд, хона беҳтарин ҳолатда беҳтарин ремонтам кардагиае. Об сӯзиш мегӯяд доиме, маршрути 30 мега ба пеш хона мегзарад. Хоб дӯстони азиз, нами рақамҳои дастишонай промои кор мекунад, метавонед занг занед, бо WhatsApp-шон марамад шахсоне ки аз тарафҳои Гулбута хоҳиш карда будем. Техпаспорт дошта 450 хай хонаи калон конаса ремонт кардагӣ, ҷош ҷои нағза мега, ҷои убудӣ. Фақат дӯстон аст кадом то мехарен занг занед. Хоб бисёр такрор мекунем, шахсоне ки мисол хонаи фурӯшӣ дорен, ягон замин, квартира, хона, мошин дошта бошен, хоҳем ки ҳамхарид реклама кардан, марамад дар рақамҳои болобуда 20 дарои кунем, мо реклама мекунем. Лайкора дӯстони азиз фаромӯш накунед, занед ва навори моро то охири охираш тамошо кунед. Кадоме ки наворда хона наёфт, дар комментария нависед, мо пешкаш мекунем. Мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ астаи қарор дорад дар шаҳри Бохтар, дар пеши военкомат дӯстони азиз. Духонага квартира астае ки дар 6-ум ошона қарор дорад, 60 квадрати метрае. Боб, свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, ҳуҷҷатош мегӯяд 100%. Лаби роҳда дӯстони азиз қарор дорад. Шаҳри Бохтар, пеши военкомат. Квартира мегӯяд дастсрочно фурӯхта мешавад бо нархи 388,000 сомон ки боз мегӯяд муомила мешавад. Ин нарха соҳибшон мондиянд. Оидаам хона шумо ягон маълумот хоҳед, ягон саволу зиддӣ боша барои фаҳмидани худатон, рақамҳои соҳибшон аст мегафон, марамад занг занед, маълумоти пурраша гиред, ремонтош беҳтарин, занг занед, бо муқимдоша пурсед. Дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо я лайкира дариқ намедорем, мезанем. Шахсоне ки дар ҳамин навори мо наёфтанд хонаи маъқул ё ки квартира, замин, мошин, дар комментария нависед ки аз куҷо ба шумо хона, замин ё квартира лозим астае, мо пешкаш мекунем, дар видеои оянда кӯшиш мекунем. Шумо ҳам метавонед навора падида кунед, дастгирӣ кунед. Мегзарем ба шашум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ астае дӯстон, срочнай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар райони ҷомоати Наврӯз гуфтагӣ астае. Хоб аз Молбозор мегӯяд болотар аз Молбозор.
3 сотиқ замин маслуҳат дорад ки ду хона кардага дӯстони азиз ки ошхона, ҳаммом, ҳоҷатхона дорад дӯстони азиз. Хонаҳо ремонт кардагӣ гедаш маҳкам, об, свет ҳастай. Бо ҳамаи шароитҳои зиндагӣ. Шаҳри Ваҳдат Наврӯз 2 болотар аз Молбозор дӯстони азиз. Хона мега дастарос шуда фурӯхта мешавад бо нархи 275 000 сомонӣ ки боз муомилаи хуб мега мешавад. 275 та омада мега бинен махбутон шуд арзон мекунем. ин ҳами рақамҳои мегафони соҳибшона шахсоне ки мехарин ягон савол дорин ягон маълумоти иловагӣ марамат занг занед. Агар такрор омаша барои мо муҳим астай лайкҳоро фаромӯш намекунем мезанем ва дӯстон навори охираш тамошо мекунем. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. Квартираи фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. Якхонага квартирае дар 4 ошина қарор дорад 41 квадрати метре. дӯстони азиз замонавие мегад ремонтуш нав кардага ҳастай. хоб об свет дӯстони азиз дорад дом тайёра медори фақат зиндагӣ мекунем. шаҳри Ваҳдат гуҷошда нагуфтиян аммо районда мумкин бо хахтон маълумотча мепурсен. нархи квартира якхонага 4 ошина 41 квадрат бо нархи 258 000 сомонӣ ами хел нарха соҳиби квартира мондай. хоб кадом дар шаҳри Ваҳдат ки дар лозим бошад ки метавонед ки дар рақамҳои поёмда 90 да занг занед маълумоти аниқ ва пурраша гиред. бо хай кухни гарнитур мисоли хеле чизои мақсад кадагӣ бидаи хона хай тайёрай. марамат ина тоқа рақамҳои дастишон маълумот занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба 8-ум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи дига пешкаш шудага дӯстони азиз ки аз шаҳри Ваҳдатай дар сентршаи Орионтер пеши бозорчаи Гулистода. духонага квартира дӯстони азиз дар 6-ум ошина қарор дорад 50 квадрати метре. боб свет таъминасти ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термоси аз дорад пеши бозорчаи Гулистон бо ҳама чизи чораш мегад фурӯхта мешавад ғайр аз чизои техникӣ. нархи квартира мега 300 000 гуфтесиян соҳибшон боз мегад муомила мекунем. ман дар рақамошон мегафон аст нархи квартира 300 000 сомон аст 300 та бо муомила доштай бо диққат гӯш кунед мақсад ки маълумотое ки мо номбар кардем баъд зангшон занед. ғайра техникӣ мега дига чиш места мега соҳибшон. марамат рақамошон занг занед то қасуми холия алиш паришта мешавад маълумоти пурраша худатон богиред. мегзарем ба 9-ум замини фурӯшӣ. замини фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шарорат дар уртабуз дӯстони азиз. об мега ҳастай. 3 сотиқ замини холӣ ҳастае ки се тарафаш маҳкам ҳастай. ҳуҷҷатош мегад ҳуҷҷат дорад дӯстони азиз. 100% мега ҳуҷҷат дорад. 3 сотиқа барои хона кардан нархаш мегад 50 000 сомон аст. боз қатъиятон муомила мекунам дар шарораи уртабузда. марамат дӯстони азиз маълумотҳои аниқтарша айхчон пурсем барое ки маълумотша соҳибшон пурра додагӣ нестай. нами рақамҳои мегафони соҳибшона кадом то ки мехарен занг занед маълумотша гиред. мегзарем ба 10-ум хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастад дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар деҳаи Файзбахш ҷамоати 10-солагии истиқлолияти Комсомоли Пешина. ҳамин хел соҳибшон наистад шаҳри Турсунзода Регар деҳаи Файзбахш ҷамоати 10-солагии истиқлолияти Комсомоли Пешина. 8 сотиқ замин маҳсул дорад ки бо 33 сотиқи дига замини мақсад ки презенти дорад 8 сотиқ замини хонагӣ. се дар хона дӯстони аз кардагӣ аста мега соҳибшон гирдаш маҳкам астай бо об свет таъмин астай ошхона баня кухни хай ремонтуш ҳами пешинай средняй. нархи хона мега 240 000 сомонӣ аст боз мегад муомила мешавад. 240 000 сомон аст рақамош аст мегафон. шахсоне ки мехарин ягон савол доред оиди ҳамин хона фаҳмидам занг занед маълумоти аниқ ва пурраша аз соҳибшон гирен срочно. мегзарем ба 11-ум замини фурӯшӣ бо фундаментуш. замин қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб дар маҳаллаи Навкат пеши мактаби 43. 6 сотиқ замин маҳсул дорад ки як се дар хона фундаментуш баланд рехтага аст дӯстони азиз гирдашта одамо зиндагӣ дорам. хоб дастрош намегад фурӯхта мешавад бо нархи 65 000 сомонӣ. хоб се дар хонаву як калидору ва дӯстона дига чио 6 сотиқа замин рехтагия нархаш мега 65 та муомила дорад. марамат рақамошон аст мегафон занг занед маълумотша гиред. шумо агарам хали хона заем боша рӯи кунед реклама мекунем. ин буд навори имзои мо то видео